SB Production. Парвосуи ғарибӣ учаҷон ма бармегардум то соҳиби лойнаша ман раҳм намегардум омадим ма ғарибӣ қатим додарум да бармай ҳавои иҷа хунук ҳавои ватан монгармай додарым якум бора шаҳри ғариб меоя камкам метарса пацанай хона ӯ намеброя договор бо посредник документ мона тайёр ку корбуром сумтаметим я халтурай падом бор ку иҷа хунук шидаса кор мурдаса сум надорем бо чаҷона ёд кардем да яхандашон мозорем бо тамом табармонай мошин шаза такси мерам то агар сум наёбам сӯи хонамон намерам иҷа ҳаётиш кина яр як миллат фон надора агар шинос набоша сир мекунан таксистора манам хирагӣ кардам сум дар корай ман даместум точкаи аз зеро да қадди шоқат ба қад хестум агар ҳаёт ба ман ғамхорӣ мекард маро душман басан сӯям намезад агар дар тақдирам азоб намебуд дили гӯшти ман асан намешуд ай мошин бровардакам я мардакай ченни филай эсту без накардум амзадумша тоҷикам силай ба тахтае пишт зада гостаак шиштумуй хурдум я ҷо файродум кардан рафтум қаттишон вохурдум ӯ мардако фаҳмедан ки виноватай ӯ азир ай пишти ӯ нахестан рафт зая ва навист азир як сол даводав кардум да казат кардум ки мардум да байни таксистома ба сари баланд мегардум неки ҳама сумо мара худ кардум адвоката модарум бандагӣ кар натонистум ма омадам чӣ дар чораи марди бесоҳиб мондан хоҳаром виезду маҳкам будагай пишти разбори ҳаром ҳамаш гузаш омадем пеши манзили модарум ҳардумон гиря дорем да барм розай додарум и ҳаёт мара хела азоб дод ман оҳаниюм мара шикастан қинай ма уже шикастагиюм